ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд. нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо директори кулли ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди корхонаи муштараки Зарафшон Оуян Лунао мулоқот намуд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода директори кулли ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди корхонаи муштараки Зарафшон Оуян Лунаро ба ҳузур пазируфт. зимни суҳбат фаъолияти ин корхонаи азими саноатӣ дар татбиқи ҳадафи чоруми стратегии ҳукумати кишвар, саноати кунонии босуръати мамлакат, масъалаҳои густариши ҳамкориҳо бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, рафти пардохти андозҳо, саҳмгузории он дар ҳалли масоили иҷтимоӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. аз ҷумла зимни мулоқот оид ба истифода омода намудани корхонаи истеҳсоли оҳак дар назди корхонаи муштараки Зарафшон, тезоиндани бунёди манзил барои оилаҳое ки дар минтақаи истеҳсолии корхона зиндагӣ мекунанд, саҳмгузории корхона дар тоза намудани селироҳаҳо, дигар масъалаҳое ки дар суҳбати қаблӣ гузошта шуда буданд матраҳ карда шуданд. бояд гуфт ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо роҳбарияти ин корхонаи азими саноати кӯҳӣ ки дар ғанӣ гардондани буҷет, шуғлофарӣ ва ҳалли масоили иҷтимоӣ саҳми бориз дорад, ҳамкории пайвастаро ба роҳ мондааст. бо мақсади ободу зебо хуштарҳо пироста намудани шаҳри босониамон санаи 5 июли соли равон дар қаламрави шаҳру деҳоти Панҷакент ҳашари умуми халқӣ баргузор гардид. инсон дар рӯи замин сарчашмаи ҳамаи ободиҳо ва пешравию комёбиҳои ҳаёт аст. тамоми мавҷудоти олам маҳз тавассути меҳнати фидокоронаи инсон арзи ҳастӣ мекунанд. ҳисси зебоипарастӣ, нигаҳдории арзишҳои табиӣ, ободу зебо гардонидани атроф ва умуман муҳити зист яке аз хислатҳои неки инсонӣ ва суннатҳои ниёгонамон ба шумор меравад. бо мақсади сазовор пешвоз гирифтан аз ҷашни бузурги 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми гӯшаву канори кишвар корҳои ободониву созандагӣ ва тоза кардани кӯчаву маҳалҳо бо суръат ҷараён дорад. дар шаҳру деҳоти Панҷакент низ корҳои тозакорию бунёдкорӣ ҳамарӯза идома дошта, сокинон бо азму иродаи устувор баҳри тозаву зебо намудани маҳалли зисти худ кӯшиш ба харҷ дода истоданд. дар шанбегии умуми шаҳрӣ ҳама ташкилоту корхонаҳо новобаста аз шакли моликият иштирок намуданд. ҳадафи шанбегӣ тоза ва озода нигоҳ доштани муҳити атроф мебошад, зеро тозагӣ манзили истиқоматӣ ва кулли олами ҳастӣ дониста мешавад. инсоният дар ҳаёти рӯзмарраи худ бояд қарзи инсонии хешро адо намуда вазифадор аст ки табиат ва муҳити зисти хешро тозаву озода нигоҳ дорад, зеро табиати инсон танҳо ба покӣ ва тозагӣ ниёз дошта бе он зинда буда наметавонад. гузориши шодонаи ҳамроҳ ва талабшоҳ Тошев. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. мутобиқи нақшаи маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз санаи 1 июли соли равон супоридани имтиҳонот идома дорад. дар бораи рафти имтиҳонсупории мусобиқаи барнома ин мавзӯъро пурра месозад. мутаваҷҷеҳ бошед. Қурбонов Нуралӣ, намояндаи ваколатдари маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент. маркази имтиҳонии 0211 дар шаҳри Панҷакент аз санаи 29 оғози кор намуда истода дар ҳайати худ 46 кормандро дар бар мегирад. бояд ҳамеро қайд намуд ки ҳамарӯза вобаста ба раҷаи коре ки аз тарафи маркази миллии тестии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин шудааст, бо имтиҳонҳоро ҳамарӯза гузаронида истодаем. бояд ҳамеро қайд намуд ки имсол нисбати соли гузашта шумораи давталабоне ки барои имтиҳонсупорӣ ҳуҷҷат супориданд 1000 нафар зиёд мебошад ва инчунин гуфтан лозим аст ки имсол фосилаи имтиҳонсупории давталабон 2 рӯз зиёд таъин карда шудааст ки ин ҳам бошад бо сабабҳои он ки имсол дар тамоми ҷумҳурӣ миқдори давталабон зиёд буда дар кластерҳои 3 ва 5
бениҳоят зиёд мебошанд. аз ин рӯ маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба он хулоса омад ки имтиҳонҳоро дар ин кластер дар як рӯз не 2 рӯз таъин намояд. ва ҳаминро қайд намуд ки имрӯз ва ҳамин сол қариб ҳозир иштирок дар имтиҳонҳои дохилшавӣ ҳамарӯза аз 86 то 90% ташкил медиҳад. сабаби таъин шудани имтиҳони 13 июл дар он дида мешавад ки баъзе довталабон бо сабабҳои гуногун дар раванди ҳуҷҷатсупорӣ ва инчунин имтиҳонҳои супоридани имтиҳонҳо ва як дер кардан ё ки наомадан. мо ба ҳамин хулоса омадем ки як рӯзи дигар барое ки онҳо имтиҳонҳои худро супоранду бо мақсади худ ноил шаванд, мо рӯзи 13 моҳи июл боз як рӯзи дигар иловатан ин рӯзро таъин намудем. сайёҳӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон яке аз соҳаҳои афзалиятнок ба шумор рафта. давоми нимсолаи якуми соли равон шумораи сайёҳини хориҷиву дохилие ки аз шаҳри босонии Панҷакент дидан намуданд ба маротиб зиёд гардид. با اقدام راهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان سالهای آخر در سراسر وطن عزیز ما ساحه سیاحی رشد می‌یابد. از روی اطلاع مسئولین شماره سیاحان خارجی که از تاجیکستان دیدن می‌کنند سال تا سال بیشتر گردیده آنها با تأثیرات نیک به وطن خویش برمیگردند. چندی پیش یک گروه سیاحان از شاهیگری بریتانیای کبیر به جمهوری تاجیکستان از جمله به شهر پنجکین تشریف آورده با یادگاری‌های تاریخی و فرهنگی موضع‌های زیبای طبیعت دیارمان شناس گردیدند. در تالار مؤسسه دولتی آثارخانه جمهوری تاریخ و کشورشناسی به نام استاد ابو عبدالله رودکی سیاحان از بریتانیای کبیر با طالع‌های این خزینه تاریخ شناس گردیده باری دیگر اظهار داشتند که واقعاً تاجیکان یکی از خلق‌های قدیمه و صاحب تمدن آسیای مرکزی میباشند. ضمن صحبت سیاحان از شاهیگری بریتانیای کبیر به ما اطلاع دادند که آنها از سفر خویش به جمهوری تاجیکستان از جمله شهر باستانی پنجکین خیلی فرحمند میباشند و با خاطره های نیک به دیار خویش برمیگردند. از روی اطلاع سروری آثارخانه جمهوری با نام استاد ابو عبدالله رودکی مقصود میرزابزاده دوام 6 ماه سال 2025 از این آثارخانه 1240 نفر سیاحان خارجی و 3921 نفر سیاحان داخلی دیدن کردند که این نشان داد نسبت به همین دوره سال 2024 زیاد می باشد. گزارش عباس امرزاده و طلبشاه توشیف. идомаи барнома бонувони шаҳри босонии Панҷакент дар баробари мардон истодаву баҳри ободии кишвар сулҳу осоиштагии ватан талош меварзанд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо мутаваҷҷеҳ бошед. дар ҳар баромади худ асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа қайдхо намуда занонро ба корҳои роҳбарӣ пешниҳод менамоянд. ин аст ки имрӯзҳо зан модар дар соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқ ҳатто дар роҳбарияти олии кишвар фаъолият мебаранду барои пешрафти диёри азизамон хизматҳои шоён менамоянд. назира мирзоева соли 1972 дар оилаи коргар ба дунё омада пас аз хатми муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 15 пас аз андаки фаъолият таҳсилашро дар донишгоҳи техникии тоҷикистон идома дода соли 1995 фаъолияти кориашро дар корхонаи сайёри механиконидашудаи 278 ба ҳайси муҳандиси иҷтимоӣ давом дода сипас аз соли 2000 ба тариқи гузариш дар автокалони рақами 1 шаҳри Панҷакент фаъолият намудааст. оиладор соҳиби 2 фарзанд. шукрона аз он мекунам ки дар давлати ором дар давлати зиндагӣ ва фаъолият менамоям ки
осмонаш софу беғубор аст. шукронаи худо модар ҳастам. дар оилае таваллуд ёфтам ва тарбия гирифтам ки оилаи коргари оддӣ, падарам ронанда, модарам як ҳайвонои гулдасте буданд. ҷояшон ҷаннат шавад. як бародар ва ду апаи бузург дорам. ҷойҳои онҳо барои ман ягона аст. ҳамаашон ҷои худро доранд. дар ҳамин дунё чизе ки ман ба даст овардам ва кор ва фаъолият мекунам, ин ҳамааш аз пушти насиҳатҳову дастгириҳои модарам. штавре ки дар боло қайд кардем, Назира Мирзоева соҳиби оилаи солим аст. дар хоҷагидорӣ низ ҳамчун зани оқилаву меҳрубон шинохта мешавад. наздикон аз тарзи оиладории ӯ розианду дуо менамоянд ки ҳамеша чунин ҷавон бимонад. бинандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.